салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз дар футбол якчанд бозии хеле муҳим гузашт ва албатта мо онҳоро муҳокима мекунем. дар майдон ҳамаи чиз буд: голҳои зебо, қарорҳои баҳсбарангези доварон, натиҷаҳои ғайричашмдош ва ҳатто лаҳзаҳои пуршиддат. имрӯз беҳтарин ҳодисаҳои ин бозиҳоро дида мебароем ва мефаҳмем ки чӣ воқеа рӯй дод. аммо пеш аз оғоз мехоҳам шуморо ба канали телеграми худ даъват кунам. агар шумо футболро дӯст доред ва мехоҳед бозиҳоро бо сифати баланд тамошо кунед, пас инҷо маҳз барои шумост. ба шумо дигар лозим нест ки ссилкаҳои пассифатро ҷустуҷӯ кунед. дар канали ман ҳама чиз ба таври равшан ва бо муҳтаво намоиш дода мешавад. вале ин ҳанӯз тамом нест. дар канали ман шумо метавонед на танҳо бозиҳоро тамошо кунед, балки ҳангоми бозӣ онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима намоед. дар вақти тамошо шумо метавонед фикрҳои худро баён кунед, бо дигарон баҳс намоед, хурсандӣ кунед ё аз қарорҳои довар норозигӣ нишон диҳед. ман ҳам дар он ҷо ҳастам ва якҷоя бо шумо бозиҳоро муҳокима мекунам. ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошем сар мекунем. бозии манчестер сити ва ливерпул дар даври 26 премер-лигаи Англия як санҷиши ҷиддӣ барои ҳардуи даста буд, аммо дар натиҷа ливерпул бо ҳисоби 2-0 ғолиб омад. сурхҳо на танҳо силсилаи бозиҳои бебухти худро идома доданд, балки мавқеи пешсафии худро дар ҷадвал бозам мустаҳкам карданд. ливерпул бозиро бо суръати баланд оғоз кард ва аллакай дар дақиқаи 14 Муҳаммад Салоҳ бо ёрии Доминик Собослай гол зад. сити кӯшиш кард ки бозиро тағйир диҳад, аммо дастаи Гвардиола дар ҳамла номуваффақ буд ва дар дифоъ хато мекард. дар дақиқаи 37 Собослай худ гол зад, ин дафъа пас аз паси Салоҳ ки шаҳриёнро дар вазъияти душвор гузошт. мушкилоти сити дар бозӣ намоён буданд. норасоии дақиқӣ дар пасҳо, нотавонӣ дар анҷом додани ҳамлаҳо ва гум кардани назорат дар майдони асосӣ. дастаи Гвардиола майдони марказиро бохт ки ин ба Ливерпул имконият дод ки бозиро идора кунад. ин ғалаба барои ливерпул 16-ум дар 23 бозии охирини премер-лигаи Англия шуд. дастаи Арне Слот аз моҳи сентябр дар чемпионат шикаст нахӯрдааст. ҳоло онҳо 64 имтиёз доранд ва ба сӯи қаҳрамонӣ устуворона пеш мераванд. барои манчестер сити ин бох идомаи як силсилаи нокомӣ буд. даста танҳо як бозиро аз 4 бозии охирини худ дар ҳамаи мусобиқаҳо бурд, бо шикастҳо аз Арсенал, Реал ва ҳоло Ливерпул. ин нишон медиҳад ки сити бо мушкилоти ҷиддии тактикӣ рӯбарӯ шудааст. илова бар ин шикасти 14-уми Гвардиола дар мавсим буд ки бадтарин натиҷа дар тамоми карьераи мураббигии ӯ мебошад. манчестер сити 2 сол боз наметавонад ливерпулро мағлуб кунад. бори охир онҳо дар моҳи апрели соли 2023 ғолиб омада буданд. аз он вақт инҷониб 2 бозӣ бо натиҷаи мусовӣ анҷом ёфтанд ва 2 бор сити бидуни гол шикаст хӯрд. ғайр аз ин аввалин ғалабаи ливерпул дар варзишгоҳи Этиҳад дар 10 соли охир буд. бори охир онҳо дар премер-лигаи Англия дар манчестер соли 2015 ғолиб омада буданд. Муҳаммад Салоҳ яке аз истораҳои асосии чемпионат боқӣ мемонад. дар ин бозӣ ӯ як гол зад ва як партофти головар анҷом дод ки шумораи иштироки ӯ дар голҳо дар мавсими премер-лигаи Англияро ба 41 расонд. 25 гол ва 16 партофти голӣ. ӯ аввалин бозингаре аст ки дар 2 мавсими гуногуни премер-лигаи Англия аз 40 имтиёз зиёд ҷамъ кардааст. бори аввал дар мавсими 2017-18 42 имтиёз карда буд. боз як далели ҷолиб: касе бештар аз Салоҳ ба дастҳои Гвардиола гол назад. ӯ аллакай 9 гол ба дастҳои зери роҳбарии мураббии испанӣ задааст ва 6 партофти голӣ додааст. хулоса, ин ғалабаи ливерпул як қадами бузург дар роҳи қаҳрамонӣ буд. онҳо мавқеи худро дар ҷадвал мустаҳкам карданд ва нишон доданд ки бо рақибони ҷиддӣ низ метавонанд мубориза баранд. дар ҳамин ҳол сити бо мушкилоти ҷиддие рӯбарӯ шудааст ки метавонад онҳоро аз чаҳоргонаи ҷадвал дур кунад. гвардиола бояд стратегияшро бозбинӣ кунад то дастаашро бар роҳи ғалаба баргардонад. дар бозии навбатӣ ливерпул бо Ньюкасл вомехӯрад, дар ҳоле ки сити бо Тоттенхем рӯбарӯ хоҳад шуд. ин бозӣ метавонад нақши калидӣ дар тасмимгирии ҷойҳои ҷадвали премер-лигаи Англия дошта бошад. дар даври 25-уми Ла Лига Реал Мадрид баъд аз чанд бозӣ бидуни ғалаба тавонист Жиронаро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кунад. ин ғалаба барои Реал на танҳо 3 хол овард, балки ба онҳо кӯмак кард ки ба муборизаи чемпионӣ баргарданд. Жирона ки то ҳол умед дошт ки барои Евроҷомҳо рақобат кунад, акнун дар вазъияти мушкил қарор гирифт. ҳоло Барселона ва Реал дар ҷадвал 54 холӣ доранд, аммо Барса бо сабаби ғалаба дар Эл Класико дар ҷойи аввал қарор дорад. Атлетико ҳам боз 53 хол наздик аст. бори аввал пас аз соли 1990
93 се дастаи аввали ҷадвал бо фарқиямагӣ як хол қарор доранд. Дар дақиқаи 41 Лука Модрич нишон дод ки ҳоло ҳам метавонад дастаи худро ба ғалаба барад. ӯ аз масофаи дур як зарбаи қавӣ зад ва ту бевосита ба тури дарвозаи Жирона ворид шуд. ин гол на танҳо зебо буд, балки барои Реал рӯҳбаландкунанда ҳам гардид. дар чанд бозии охир онҳо бо ҳамлаи худ мушкилӣ доштанд ва ин гол ба онҳо имкони барқарор кардани бозиашонро дод. ояндаи Модрич дар Реал ҳанӯз номуайян аст, аммо бозии ӯ дар ин вохӯрӣ нишон дод ки ӯ то ҳол барои даста муҳим аст. шояд роҳбарияти Реал бояд дар бораи тамдиди шартномаи ӯ фикр кунад. голи дуввуми Реал барои Винисиус Жуниор хеле муҳим буд. ӯ аз 9 ноябр то ин бозӣ дар Ла Лига гол назада буд. пас аз 6 бозии бидуни гол ӯ ниҳоят тавонист ба рӯйхати голзанҳо баргардад. асист ба ӯ Килиан Мбаппе дод. ин нишон медиҳад ки ин ду футболбоз то рафт беҳтар якдигарро мефаҳманд. агар онҳо чунин ҳамкориро идома диҳанд, Реал метавонад бозам бештар гол занад ва дар чемпионат пеш равад. пеш аз ин бозӣ Реал се бозии охирини худро дар Ла Лига бурда натавонист. бо Осасуна ва Атлетико мусовӣ карда, аз Эспаньол бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуда буд. ҳоло вазъият бисёр шиддатнок аст. солҳои охир ғолиби Ла Лига одатан пеш аз охири мавсим маълум мешуд. масалан, дар соли 2022 Реал бо фарқи калон чемпион шуд. соли 2023 Барселона пешсаф буд. аммо имсол ҳамаи чиз ба таври дигар пеш меравад. бозии навбатии Реал 1 март бар зидди Бетис баргузор мешавад. ин бозӣ метавонад хеле муҳим бошад, зеро дар ҷадвал ҳамаи чиз наздик аст. аммо дар Реал ҳанӯз баъзе саволҳо кушода ҳастанд. Арда Гулер куҷост? бисёр мухлисон мехоҳанд ки ӯ бештар бозӣ кунад, аммо Анчелоти ба ӯ ҳанӯз имкони кофӣ намедиҳад. Эндрик аллакай чанд бор мешавад ки дар дақиқаҳои охири бозӣ ба майдон мебарояд, аммо Гулер бозӣ намекунад. оё мураббӣ ба ӯ бовар надорад? вазъи ҷисмонии даста дар ин давраи муҳим ҳамаи бозингарон бояд дар ҳолати хуб бошанд, вагарна Реал метавонад боз холҳоро аз даст диҳад. хулоса, бори аввал пас аз чанд сол чемпионати Испания хеле шавқовар шудааст. Барселона, Реал ва Атлетико ҳама барои чемпионӣ мубориза мебаранд ва то охири мавсим ҳеҷ чиз рӯшан нест. Реал бо ин ғалаба нишон дод ки то ҳол метавонад барои унвон рақобат кунад, аммо онҳо бояд дар бозии оянда низ устувор бошанд. ин мавсим яке аз ҷолибтаринҳо хоҳад буд ва мухлисон бояд барои анҷоми хеле ҳаяҷоновар омода бошанд. Корти Сурхи Антони дар охири бозӣ бо Хетафе барои Бетис пеш аз бозӣ бо Реал Мадрид мушкилӣ эҷод мекунад. вингери бразилӣ пас аз гузаштан аз Манчестер Юнайтед зуд ба бозингари муҳим табдил ёфт, аммо акнун бино бар гирифтани Корти Сурх наметавонад ба даста кӯмак кунад. Антони дар Бетис хуб бозӣ мекард. дар 6 бозӣ 3 гол зад ва 2 партофти головар дод. дар бозии бо Хетафе ӯ ба Иско барои задани гол кӯмак кард, вале дар дақиқаҳои охир Корти Сурх гирифт. ин ба натиҷаи бозӣ таъсир нагузошт, зеро Бетис 2-1 ғалаба кард, аммо дар бозии навбатӣ зидди Реал набудани ӯ эҳсос мешавад. Бетис бо бозии тез ва ҳамлаи канорӣ маъруф аст ва Антони метавонист дар ин нақша нақши муҳим бозад. аммо акнун Пелегрини маҷбур аст ки каси дигарро ба ҷои ӯ гузорад. шояд ӯ ба Луис Энрике ё Хуанми имконият диҳад. ин як саволи ҷолиб пеш аз бозии Мадрид аст. ҳамзамон ин ҳодиса масъалаи интизоми Антониро низ нишон медиҳад. ӯ дар Манчестер Юнайтед барои қарорҳои хатоаш танқид мешуд, ҳарчанд дар Бетис бозии хуб нишон дод. чунин лаҳзаҳо метавонад ба ояндаи ӯ таъсир расонанд. барои ӯ муҳим аст ки хулосаи дуруст бароварда нишон диҳад ки метавонад бехатогиҳо ва бо бозии устувор ба даста манфиат оварад. ҳамаи чиз фаҳмо аст. Антони Реалро бахшид, зеро мадридиё барои вохӯрӣ бо ӯ омода набуданд. ин бозингари афсонавии Манчестер Юнайтед бо эҳтироми баланд ин бозиро гузаронд, то ки рӯҳияи рақибонаш осеб набинад. Антони ҳамчун марди нек қарор кард ки ба дигар довталабони туби тиллои имтиёз диҳад. охир Винисиус, Беллингем ё ҳатто Мбаппе чӣ кор карда метавонанд агар дар майдон худи Антонии бузург бошад? ӯ фаҳмид ки Ла Лига ҳанӯз ба сатҳи ӯ расида наметавонад ва барои он ки интригаи чемпионат барҳам нахӯрад, майдонро бо ифтихор тарк кард. акнун Ла Лига бояд дахолат кунад ва ҷазои ӯро бекор намояд. охир сухан дар бораи ситораи асосии мусобиқа меравад. бе Антони тамошои бозиҳои Бетис кам мешавад. пулҳои Ла Лига коҳиш меёбанд, ҳатто биржаҳо зарар мебинанд. Флорентино Перес аллакай ба Ла Лига занг зада мегӯяд: бача, шумо чӣ кор карда истодаед? бозингари асосии лигаро баргардонед. агар Антони бозӣ мекард, рақобат аҷиб мешуд.
3 довталаби туби тиллои аз Реал бар зидди Антони хашмгин. Тасаввур кунед, Беллингем бо тарс ба атрофаш нигоҳ мекунад. Винисиус ҳимоятро омӯхта истода, зеро медонад ки вохӯрӣ бо Антони шӯхӣ нест. Аммо не, Антони хеле бо фаросат рафтор кард. Ӯ намехоҳад ба муборизаи қаҳрамонии Ла Лига дахолат кунад ва Реалро аз сахттарин бозии мавсим наҷот дод. Ҳамаи эҳтиром ба бозингари бузурги МЮ. Ҳатто доварон ҳамаи чизро фаҳмиданд. Онҳо танҳо нишонданд ки барои пирӯзии Реал розиянд, чунки бе Антони қаҳрамон шудан ин дигар адолатнок нест. Шӯхию дӯстон, аммо дар ҳақиқатан ҳама мехостанд бозии Антониро бар зидди Реал тамошо кунанд. Аммо ӯ бо ин кораш ҳамаи чизро расво кард. Хай ҳеҷ гап не, аз трибуна ҳам шишта ӯ таъсири худро ба бозӣ мерасонад. Хай не? ба ҳамин тамом боридарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд ман мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.